маркази байналмилалии омӯзиши забонҳои хориҷӣ дари тамоми донишкадаҳои ҷаҳонро барои шумо мекушояд. маркази байналмилалии омӯзиши забонҳои хориҷӣ хоҳишмандонро ба курсҳои кӯтоҳмуддати тайёрӣ даъват мекунад. шахсоне ки мехоҳанд ба донишгоҳу донишкадаҳои хориҷӣ дохил шаванд, метавонанд дар ин марказ тибқи барномаҳои махсуси тойфл, айрс, SAT Duoling омӯзиш гирифта бе душворӣ ба донишкадаҳои бонуфузи хориҷӣ дохил шаванд. дар ин марказ шумо имкон доред забонҳои англисӣ, немисӣ, хитоӣ, кӯриёӣ ва русиро дар муддати кӯтоҳ тибқи барномаҳои махсуси замонавӣ омӯзед. марказ ҳамчунин довталабонро барои бо муваффақият аз имтиҳоноти маркази миллии тестии тоҷикистон гузаштан тайёр мекунад. дар марказ барои кӯдакон курсҳои махсуси омодагӣ ба мактаб роҳандозӣ шудааст. маркази байналмилалии омӯзиши забонҳои хориҷӣ муаллимони навовар ва бо таҷрибаро ба сифати омӯзгори забони фаронсавӣ, олмонӣ, кӯриёӣ ва хитоӣ ба кор даъват намуда, музди хуби меҳнат ва шароитҳои беҳтарини кориро кафолат медиҳад. суроға шаҳри душанбе, кӯчаи дӯсти халқҳо, маркази савдои ашан, ошёнаи 4, ҳуҷраи 25. телефонҳо барои тамос 502 04 30 60, 501 89 01 52 ва 93 505 52 45.